ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, хеле ки ба ҳамагон маълум аст, як чорфинали бозии Тоҷикистон ва Урдун имрӯз баргузор мегардад соати 4:30 ба вақти Тоҷикистон. Иншолло боварӣ дорем ки дуои пешвои миллатамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба варзишгарон бисёр дуои нек додан. Боварии комил дорем ки мо дар ин бозӣ ғолиб мебароем. дуои пешвои миллат роҳнамои ҳамаи миллати тоҷик аст. ба гуфти шумо бозӣ чанд ба чанд мешавад дар комментария бинависен, ҳамаашро мехонем. бозӣ дар варзишгоҳи Аҳмад бин Алӣ баргузор мегардад. кадоме ки дар ҳамун тарафҳо ҳастанд, аз тоҷикои худамон рафта дар варзишгоҳ дастгирӣ кунен, мотиватсия диҳен ва ҳамеша Тоҷикистона парчамашро боло бардорем. мо ҳам аз тамоми подписчикони канали Ҳамнаво ба варзишгарони тоҷик худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Тоҷикистон ба пеш.